салом алейкум дӯстои азиз, мухлисои меҳрубон. барномаро шумо тамошо карден. барномае ки ма ҳамроҳи Шердилҷону Муҳаммадҷон суҳбат кардаги будем. бародари азизи ма Шердилҷон клубро ҳозира шуда хай бо вақт нишон мета ки чӣ кору фаъолият мекуна. масъалаи Муҳаммадҷон дӯстои азизи ма, Муҳаммадҷон баъди барнома як бародараш занг задай ин суханҳоро аз худаш мепурсем, бо хубтар шумо ҳамаи чира мефаҳмед. дӯстои ма ки бошен ҳамин барномаро то охира тамошо кунем, бо як мавзӯи дигар суҳбат мекунем. чӣ план шуда Муҳаммадҷон? Планом ҳамин шид ки як бародар занг зада қачиш гап задам, гуфт билетит мегирам, документата турки билетит мегирам, Қазоқистон биям, ҷо ҷои корот мемонам, ҷод мекунам, кор мекунам. ҳамуҷо мераи Қазоқистон мераи? иншоалло. баъд чӣ хел мераи? давер нест? Очаншон қайти гап задам, очаншон гуфт ки майла кадоми бошам, мегам ма давер нестишам метам. Бара мақсад корборота бин, ман моҳи ноябр дамиём мега, документата туғни мекунам, маскони барам. ҳозираш дар як се моҳа Қазоқистон мераи? оча давер нест мета, аиҷатра ягон кас мебара пеши ӯ? ба мошин мерем. Намедонам, як шиноси ҳамоака. амун шиноси ӯ бародаре ки дар Қазоқистон ай, модар давер нест мета, Қазоқистон мераи? Бале. мераи уҷа як ду моҳ се моҳ қати ӯ кор мекунӣ, моҳи ноябрда агар ки модарат биёя, ҳуҷҷатат мекуна, мегира Москва пеши худаш мебарад. хай беҳтарин мешавад иншоалло. бо пага раҳмат мегӯй кор кун. дӯстои азизи ма, мавзӯи дигар, хай чӣ буд набуд, бачаҳако хай санъатшона пеш набурдан, чӣ кор кардан накардан, бо ҳамаи чира вақт нишон мета. хай роҳи сифед мегӯем Муҳаммадҷон да ки корош хубтар шава. давер нест қати Муҳаммадҷон? хай оли бо ман мепурсам, ба як давер нести модар бо давер нести падартам дар кор боша набоша, мумкин хай ба давер нести фақат модарат барай Қазоқистон. хай ҳазор раҳмат ба ӯ бародаре ки Муҳаммадҷон аз Қазоқистон файрод карда истиву ҷои кор қати таъминиш мекунӣ. худованд бараката дута. мавзӯи дигар дӯстои азизи ма, биё Муҳаммадҷон иса. бародари азиз, ба ҳамаи шумо як хабарро мерасонам, як пешниҳод дорам. хай мавзӯи Шердилҷон, Муҳаммадҷон иншоалло ки ба хубӣ ҳал шид. ҳамашон роҳи худшона меёбанд, роҳи зиндагишона меёбанд. бародари азиз, ма ҳозир қарор дорам дар ноҳияи Кушониён, пештара бохтар. шумо ёд дошта бошед, ҳамин фермачаи Хидмай. ҳозира шуда дар и ҷамъи як гову гусалай, як гову гусфандоро иҷо овардаги нестем. хулоси гап бародари азиз, ҳамин фермаро фурӯшда гузоштем. номраи ватсап ба ман мемонам, кадомеда ки дар кор боша, харидор боша, марҳамат кунед ҳамин фермаро бихарен. агар ки харидори аниқ боша, ҳамо бинависа. бо агар ягон касе ки мисол мефораш ки аренда бигира, иҷора бигираша, ягон яксолаи дусолаи метавона ки и хеле да маслиҳат мекунем главни кор кунаву ягон сум кисапули бародарам бишава. и фермара шароитош бениҳоят хубае. айни тараф ҷои 10 сар моли калон метавонем ки бандем. и палаш ҳам 10 сар метавонем ки биқора банди. анау ростакишда ки боша дӯстои азизи ма ҷои 50 гусфандай, анау кунҷда ҷои 10 гусалай, анаи болода ҷои каҳхонаву алаф захира мекардагиай. иҷа ки боша дӯстои азизи ма як хона дора ба тамоми шароитош, ҳама консонер, телевизор, ҳама чӣ дора ки метавоне ки иҷа зиндагии хуш шурӯъ кунӣ. дар ин кунҷиш ҳоҷатхона қати вана дора. ин иҷа ҷои анҷомхона, ҷои кунҷора захира мекунӣ, орди макка захира мекунӣ. хулоси гап як бизнеси тайёрай. кадоме ки мехоҳам марҳамат фораш иҷораш метем, бо ёрдамаш мекунем ки чӣ хел бояд ҳамин бизнеса бикунаву даромад ба даст биёра. хулоси гап бародари азизи ма, як бор хуш рӯ мемонам видеоша тамошо кунед. ира шароитош бениҳоят хубае. дӯстои азизи ма, ина як бор хуш рӯ тамошош кунед. кадоме ки харидори аниқай метавона бинависа. ана тарафда 10 сар моли калон метавонем ки банден, бизнеситона давом битен. ина бинен. ана иҷаш дӯстои азизи ма ҷои гусала, метавонем ки 10 гусала дар инамиҷа ҷо кунен. хай фоидаша бинен. ана бародарои ма ки бошен, ина иҷа ҷои гусфандай. ина илчои заргӯш ҳамаша мебурориву иҷа гусфандора 50 сар метавонем ки нигоҳу бин кунӣ.
او همه چی داره برادر جانی من. خوش رو تماشاش کنید. کدومه که خریداره همون میتونه بنویسه. برادر عزیز من، اوش هم هر یک جودا 3-4 جودا او موندگی ای. خیلی وینتیلاتور همه شرایطش هست. ای فرمای ما را فکر میکنیم که اکثریت شما چند بار دیدگین. انا ای طرف شده باشه اینجا میتونین که 10 سر دیگه بقبندین و بیزنستونه دوام بتین. خلاص گپ دوستای عزیز من، نمبر همه جای واتساپ دا بنویسین. مرحمت کنین، خریداری میکنین، اجاره میگیرین. خلاص گپ آشتون شو کدام میده که نصیبش ده باشه. این خونه که میتونید اینجا خواب کنیم. خیلی همه شرایط داره برادر عزیز من. خداوند نگهبانتون تا دیدار.